салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Бахшишки дина дар канал видео набаромад, лекин агар ин видео 1100 лайк гирад, то бега ваъда метиҳам ки боз шав видеои нав мебарояд. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осаш эътимоднокист. Барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди гайров дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл туҳфа гиред. Дастгирии шумо, пешравии мо. Нимовзятгари Барселона Артуро Видал метавонад ба серия А равад. Дар охирон вохӯрии Антонио Конте бо роҳбарияти Интеру вазифадор шудааст ки Видалро бихарад. Айни ҳол барои харидории Видал вақти қулай аз зеру сармураббии нав Роналд Коман ба ӯ таваҷҷӯҳ надорад. Шартномаи ӯ то тобистони соли 2021 мебошад. Интер аллакай бо намояндагони Видал гуфтугӯ дорад. Қаблан Конте бо Видал дар Ювентус кор мекард ва маҳз зери роҳбарии Конте Видал ба яке аз беҳтаринҳо мубаддал гардида ба Бавария гузашт ва баъдан ба Барселона. Бо ин харид Канте мехоҳад ки хати нимовизаи Интерро қавӣ кунад. Дар хати нимовизаи Интер айни ҳол Висиньо, Галиардини ва Барелла ҳастанд. Сабаби даъват кардани Видал барои Конте он аст ки мо медонем Видал футболбози мубориз аст ва ҳамон хислати оташинаш ба Канте лозим мебошад. Албатта Видал ба дигар бозингарони ҷавони Интер метавонад бо таҷрибааш кӯмак кунад. Видал 33 сол дошта дар Интер метавонад ки то 2 соли дигар ҳунарнамоӣ кунад. АГУЭРО дар инстаграми худ ки дар бари номаш рақами 10 дошт онро гирифтааст. Аллакай сайтҳои варзишӣ менависанд ки ин як ишора ба трансфери Месси ба Сити аст, чунки Месси бо шумораи 10 бозӣ мекунад. АГУЭРО аллакай тобистони гузашта гуфта буд ки Ситиро тарк хоҳад кард ва ба Аргентина бармегардад. Аммо агар АГУЭРО низ Ситиро тарк накунад, бо омадани Месси ӯ метавонад ки рақами худро иваз кунад, албатта бо сабаби эҳтиром ба Месси. Чӣ гуна ки Квадрато рақами худро ба Роналдо дод, АГУЭРО низ метавонад чунин кунад. Барселона дар твиттери худ расмҳоро аз рафти тамрини даста гузошт. Дар расмҳо дида мешавад ки Тодибо бо Аления бо ҳамроҳии Бускетс ва Фати машқ доранд. Бускетс бо ҳамроҳии Фати бояд то рӯзи душанбеи оянда истироҳат мекарданд, аммо шояд мехоҳанд ки зудтар ба даста кӯмак расонида боварии Роналд Куманро ба даст оваранд. Бускетс ку не, лекин ба Фати лозим аст ки истеъдоди худро ба Куман нишон бидиҳад, чунки Куман қайд дорад ки ба футболбозони ҷавон таваҷҷӯҳи зиёд хоҳад кард. Тибқи хабарҳои Sport.es Бускетс ва Фати хостанд ки зудтар ба тамрини даста пайваст шаванд. Куман ба Бускетс гуфтааст ки ӯро аз даста ҷавоб доданӣ нест, гарчанде ки дар тим ҳамватани Куман Де Йонг қарор дорад. Вале фаромӯш намекунем ки Куман бо Де Йонг дар мунтахаби Голландия кор кардааст ва ба мисле ки Де Йонг дар Аякс муваффақ буд, дар Голландия низ бозиаш беҳтарин буд. Аз ҳамин лиҳоз шояд Бускетс каме тарсида хостааст ки то омадани Де Йонг худро дар беҳтарин формаи варзишӣ қарор диҳад. Карлос Аления ва Тодибо ки коронавирус гардида буданд, бо дигар бозингарон тамрин карда истоданд. ҳамлагари Манчестер Сити Габриэл Жезус метавонад ба Барселона ояд. Тибқи хабарҳои АС роҳбарияти Барселона мехоҳанд ки баъди рафтани Суарез ба даста Жезуси 23-соладро даъват кунанд. Каталониё аллакай бо Сити дар тамос шудаанд. Ин дар ҳолест ки мегуфтанд Барселона Мартинесро аз Интер мехарад. Чунин ба назар мерасад ки Барселона дар пайдо кардани ҳамлагари нав саросима аст ва аз миёни Мартинесу Жезус якеро интихоб хоҳанд кард. Чиз дигар он аст ки Жезус нисбат ба Мартинес дар тамоми мавқеъу хати ҳамла бозӣ карда метавонад, вале гирифтани Жезус мушкил аст, чунки ӯ то соли 2023 шартнома дорад ва бо Сити намехоҳад ки ӯро аз даст диҳад. Шояд рафтани Месси ба Сити ба Жезус кӯмак намояд то ин ки ӯ ба Барселона гузарад. Барои ҳал кардани мушкилиҳои даста ба Барселона як ё ду рафзанаи гузариши футболбозон кифоя нахоҳад кард. Аз ҳамин лиҳоз даста бояд саросима нашуда бозингарони заруриро бихарад то ин ки пушаймон нашаванд. Ба ҳамин тамом дӯстон, Барселонаро дӯст доред ва канали БАРСА ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гайров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.